Дига созӣ? Меша, раҳмат, шумо соза наза. Мегум ки хеле ши дер-дер во мехӯри қатим кун, қайёдет кабон кутун ҳамин рӯз бием ҳанҷода паркда чақчақ кунем, суҳбат кунем. Забони ширин теёд кардем, лавзи ширин дорӣ, гуфтори ширин дорӣ. Фаҳмидӣ? Раҳмат, раҳмат ҷон. Мегум ки Лабай. Ака барои туи мон чӣ орзу кардӣ? Ҳам чӣ орзуи худат кардӣ ҷони ман, маам ҳамура. Туи мона ки зала мекунем, як туе мекунем ки яъне гармбастӣ бошада. Чӣ гуфтӣ? Ова. Фикрҳои нағз мекунӣ, Асалҷон. Вақте пеш ман меоӣ ку, инам хеле тара мебинам, тамоми проблемамо фаромӯш мешавад. Рост, рост, Асал. Ҷон. Ман ким як проблема дорум. Ма дар ядас мак дар кор шидай. Дода метавонӣ? Чанд пул? 500 сом. 500 сом? 500 сом пул. Ма барои ту дареғ намедонам. Ма 500 сом. Раҳмат, Асалҷон, раҳмат, раҳмат. Мегум ки танат саат бошад. 500 сом ҳеҷ я. Эй! Беҷанҷол. Чанд кашида? Беҷанҷол. Чӣ будӣ? Ай кавалери пешинам 500 сом қарздор будам, додам рафт. Хайна ошиқинам як даврай. Ҳоли мегзара меравам. Ҳам хиаса? Хай дидӣ охи. Ҳами ку? Ман чӣ қадар тура дӯст медорум, бовар куда. Хай мон шаб бозӣ дора. Мара гӯш кун. Ҳами ошиқӣ ку хчами. Э, девона! Бохи айҷа мекун. Безор мукати қатиам тракторат. Э, баша, бохи мегум меҷихумта. Туне ки безор мон кади, э одам, хай бигза бироқ. Хези мегум меҷихум ту не? Эй, о биҷиқ охи. Не. Чӣ мана меҷиқӣ ба? Ман девонем тура меҷиқум. Балони мошин ма ҳаром мекунем. Ассалом. Салом. Мумкин ҳамин столда бишинам? Медонӣ чӣ? То ҳазора ҳисоб мекунам, дастат гирифтагӣ боша. Хеле ки боша, ҳисоба сар кардем. Бе оли остай коли бе. Бе мо мошин ай пеш мошин бигирем. Якум ту. Майла, биё товтику. Дима, дима. Майла, майла, товтику. Ини соз, ини хол, бачаҳо мо инро ҳоли соз мекунам. Эй, тупаланг. Бобин фарод. Э, бобин тара фародора. Ман хат файро кардесам. Тара файро кардесам. Э бача, о ҳаво гарм мешавад, рӯз шид, офтоб биромад, ҳаво гарм мешавад, ту кай асп лангар кунӣ мебарӣ? Ҳа? Чӣ? Охи аспа? Бибар дар дуруни аҷриқо лангар ку, асп бичара, сер шава. Намебарам. Чаро намебурдӣ? Ин ҳоли аспа мебарам лангар мекунам, бо бега мегӣ ки бирав аспа биёр. Эй раҳмат занаҷон, раҳмат. Ота. Не ота. Одам вақти хӯрок хӯрдан гав намезанад. Саз хам ку бисмиллоҳи раҳмони раҳим бигӯ хӯрданги. Одам ҳам хали мешиба. Биги биги биги. Биги овқатро бихӯр бачам. Эй раҳмат занаҷон, раҳмат. Ош омада. Биги. Даст дард набина занаҷон, дард набина. Раҳмат. Ота, ҳаму бачам овқат хӯрдан ё хам на ота чӣ гуфт? Дар вақти хӯрдан одам гав намезанад. Охай оча, ҳаму хаб ки гуфтам овқатро бихӯр, пеш ту нигоҳ кун. Ташаккур, ташаккур. Ош омада. Эй раҳмат занаҷон, баракат биёвӣ, баракат биёвӣ. Беҳад бомаза, беҳад бомаза. Чӣ гап буд охи ото ото куди? Ана ки гав зан овқат чӣ хӯрда ши? О ман гуфтанӣ будум ки дар даруни косаи овқати отам як пашаи калон буд. Бачам, охи ту бояд ки зан бигирӣ. Мардак безан намеша охи. Чӣ хел намеша? И? Он ҳамсоя дасти рост монаку, ду хона усу. Он ман зан надора ку. Вай! Эҳе! Вай иҷида зан надора. Уҷида дора. Уҷида дора? Ай ҳам асос ки зан дошта бошӣ. Фарқаш чи иҷида ё уҷида? Чи чи чи? Зан надора, уҷида дора. Очаш? Биё як арӯс интихоб кунем ша. Ай ҳамун шиносо ки духтари шукун дора. Ин ҳамсояи лави об будигимон чӣ? Вай 99 вай намеша ча. Духтари вай намеша? Не, духтари вай 99 намеша, не, не. Хай ини ай дарвози хумон уну ду ту боло будиги чӣ? Ҳа, духтари иё чӣ? Е, духтари вай ҳам 99. Ай намеша, намеша, не. Маълимаи дугони маро чӣ? Ай уну бури поёни қишлоқ ай ку пеши мактаб дай хонаш. Духтари вай меша? Маълима? Ҳа, маълима, не, духтари вай меша? Ҳа, маълима зурай, не ки духтариш 99. Духтариш 99. Э, духтари ӯ чӣ? Е, вай барвақт 99 буд. Як касоеро мегӯянд ки ман ҳайрон Ба духтари вай чӣ? Духтари вай? Вай ҳам 99 мегӯянд. Ман намедонам, бачаҳо мегӯянд вай ҳам 99. Хай, духтари и чӣ? Духтари и чӣ? Духтари и? Ҳа. Иро нама ҳамсифон гуфтанд ки 4-5 сол шид 99. Духтари ҳо уну вай чӣ? Вай ҳам 99 охи. Шид, тамом, бас. 99, 99. Очаш? 99, 99. Э бача. О чӣ ту худа 99 гуфтеси? Ҳамин духтаре ки 99 чӣ хеле як вай худаш. Гӯш кун, ман мегӯм ки ҳамин 100 бош охи, ҳамин 100% боша. Ба 99 чӣ хеле? Ин 99 чӣ? Ҳамин ин ҳамин сол қаротов мегӣ ку? Наметона кида. Чанголӣ мефорад ку яке дилат. Чанголӣ ки бугу намефаҳма, наметона. Хай мисол ош наметона. Я мантуи ба маза пухта наметона. Хай корое ки маъқула амру наметона охи. Ҳама да мефорад ки 100 боша. 100%, 100. Ай, тупла. Вақтиш да, вақтиш ки ман зангир шидум ку, ина ҳами очат 100 буд. Ина ҳамиро ман 100 гуфта гирифтам. Ина ҳамиам омада омада ахир 99 шид.